ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон ҳоҷи меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики хидмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, ҳоҷи меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед. роҳи сафед. худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, дар як ҷо ба ҳазур бишинед ки имрӯза навори мо беҳтарин шидагай. якумин эълони мо қолаби стойка ҳастай, сифатҳои хубаш, размери 25-30-35 ҳам дорад. баландиаш 3 метр 6 сантиметрай. новинкаи гулдори хуб мақсад ҳастай. дӯстони азиз, кадом размере ки дар кортон бошад, заказ кунед, доставка мекунад ба ҷое ки дар кортон бошад. дар шаҳри душанбе ва ноҳияи рудакира, шаҳри ваҳдата бисёр доставка мекунад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, дар номерҳои ватсапашон муроҷиат кунед, маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границараф бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. ширкати Акай Баҳром мебошад ки беҳтарин ширкат аст. мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. марҳамат, аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз. аз номи канали мо Насим Реҷа ҳатман салом расонед. ба ҳаматон роҳи сафед. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо замини фурӯшӣ ҳастай ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ҳуснободиш мегӯянд. номи пешина Ҷангалак. документош 100% 8 сотиқ заминай. дар наздики хулоса замин масҷид, магазин, стадионам ҳастай. қишлоқи Калон. дар дуруни қишлоқа ин замин фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ. замин ҳамвори чоркунҷаи хушрӯай савдо мешавад дар даруни замин. мисол меоед дар пеши замин, савдои хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз, дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ҳуснобод, номи пешина Ҷангалак. нархаш 125 000 сомонӣ, 8 сотиқ замин. дар номерҳои 8439 дӯстон номерҳои ватсаби соҳибшанд ва номерҳои 0702 номерҳои дастишан бардоро. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед ва аз номи канали мо дӯстон ҳатман саломро расонед. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. иншоалло дар ин навор заминҳои фурӯшии арзон ҳастанд то 40 000 сомона. дастгирӣ кунед, дастгиришон пешраи мост. раҳмат барои дастгиритон. дӯстон, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Навобод. 4 дар хонаи 7 сотиқ замин. ошхона, газхона, ҳезумхона дорад. баня ва ҳуҷҷатхона дорад. 2 та подвал, 1 коридор 9 метра дорад. дар наздикии хона масҷид, магазин, мактаб ҳастай. дӯстони азиз, оби светам постоянӣ ҳастай. хулоса водопровод, ноҳияи Файзобод, деҳаи Навобод. нархи хонара 350 000 сомон мега. бо савдои хуб ҳам мешавад бардоро. марҳамат, вариантҳои алишам ҳастад, мақсад ба хонае ки дар шаҳри ваҳдат бошад. дар номерҳои 55-51 дӯстони азиз, номерҳои ватсаби соҳибшанд ва номерҳои 5260 номерҳои дастишан 985 32 52 62. марҳамат кунед, занг бизанед. хонаи арзон, 4 дар хона 7 сотиқ замин. нархи хонара 350 000 сомон. боз контракт савдо мешавад. хонаҳои ремонтҳои замонавӣ.
марҳамат дӯстони азиз муроҷиат кунед. дӯстон бисёр дар комментария менависанд ки ана акаи Насимдеҷа аз шаҳри Душанбе замини фурӯшид ба навор бигӣ. Замини фурӯши ҳастаи бозоро 5 содиқ замин дар шаҳри Душанбе рӯпарӯи бозори Кушониён Шодоби Ягиш мегӯянд. ҳамаи документош ҳастанд, нашоди документош ҳамаш қоидави. оби светам ҳастаи дар даруни қишлоқаи замин хулоса дастирошни фурӯхтан дар корай. нақша бо маслиҳат гуфтагиянд дар наздикии хона, дар наздикии замин мактаб қарибай масҷид 500 метр дуртарак. хулоса дар номерҳои 00 22 81 60 номерҳои ватсапшон ҳаста бардо. 5 сотиқ замин оби свет ҳаст дар наздикиш мактабам қарибай ва масҷидам ҳаста шаҳри Душанбе рӯпарӯи бозори Кушониён. нархиш бо маслиҳат бардо. номерҳои дастиш 937 00 38 52. марҳамат кунед занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари заминро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навро гӯш кунед. замини фурӯши ҳаст бо нархи 40 000 сомонӣ бо нархи арзон. замини фурӯши дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, қишлоқи Ҷимтолаш мегӯянд. оби светам ҳастаи 8 содиқ замин. дӯстони азиз, чодар хонара бетониш рехтагия ноҳияи Муъминобод, қишлоқи Ҷимтол, нархи хонара 40 000 сомон мегӯяд. нашоди оби светиш проблема нест бардро. светча аз ҳамсояҳо мақсади зиндагӣ кардесанд аз қишлоқи Калон. дӯстони азиз, дидесен хай дар даруни қишлоқ хона аста замин аста дастирошни фурӯхтан дар корай 8 сотиқ замин 4 дар хонаи дигар мисол бетонча рехтагия қишлоқи Ҷимтол. марҳамат нархи хона, нархи замин бо нархи 40 000 сомонӣ бо нархи арзони дастирошни фурӯхтан дар корай боз камтараги дигар савдо мешавад. дӯстони азиз, аз номи канали мо Галден Шербачо иншоалло боз арзон ҳам мекунад. дар номерҳои 003 30 66 35 номерҳои ватсапшон ҳастад. 24 соат занг бизанед, иншоалло ки дар хизмати ҳастад. мисол дар хизмати мо шумо ҳастед. занг бизанед, ана муроҷиат кунед. номерҳои дастӣ 38 33 79 11 номерҳои дастишам ҳастад. марҳамат кунед занг бизанед, маълумоти пурро аниқаи заминро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯши ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, седархонаи 20 сотиқ заминай. заминиш калоне бародаро, седархона, ремонтҳои миёнавӣ. хай дидесен дарахтҳои мевадиҳандаам дорад дар беҳтарин ҷои шаҳри Ваҳдат. хулоса ана бародаро седархона ремонти миёнавӣ кардагӣ. бо худат мисол мегириш, бо шкатурш мекунӣ, хулоса ягон ремонти дигаршам мекунӣ. нархи хонара 120 000 сомон мега. касоне ки қадр ани бошад арзони хуб ҳам мешавад. марҳамат кунед дар номерҳои 0589 номерҳои дастӣ соҳибшан занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯши ҳастаи бо нархи арзон дастирошни фурӯхтан дар корай. 3 дар хонаи 10 сотиқ заминай. хона дар ноҳияи Данғара, кӯчаи Дурахшон. нархша 70 000 сомон мебардо. хай дидесен хона коробкай, кришаш пӯшонагӣ. хона дӯстони азиз бо хишти лои бардоштагӣ, шкатуршам кардагия, кришашам пӯшондагия. хулоса дастирошни фурӯхтан дар корай 10 сотиқ заминай. 3 дар хона, нархаш 70 000 сомон дар номерҳои 001 11 29 35 номерҳои дастии соҳибшан. марҳамат кунед занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаи арзонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯши ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Варазоб, ҷамоати Чорбоғош мегӯянд. 4 сотиқ заминаи 3 дар хона, гирдиш маҳкам, чортарафш маҳкам, дарвоза часпондагӣ, 20 дона дарахти мевадиҳанда дорад. нархи хонара 420 000 сомон мега. марҳамат дӯстони азиз, шароитҳои хуб, хонаҳои замонавӣ, 3 дар хона, 4 сотиқ замин. касоне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошед, дӯстони азиз, марҳамат кунед, нашоди документош ҳамаш 100%. нархи хона 420 000 сомон, боз савдои хуб ҳам мешавад.
марҳамат кунед занг бизанед дар номерҳои 4848 маълумоти пурранитари хонаро метавонед аз худи соҳибашон дастрас кунед. шербачаҳо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписатро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешаимоз. хулоса канали нави мо арзон тиҷӣ када ана подписатро бихезам иншоалло боз ҳама қадар дастгирӣ кунем бо ҳам қадар хубтар беҳтар мешавад. мегузарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ дастгирӣ кунед. моро ҳаракат мекунед хонаи арзонро пешкашно бигардонед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе поёни кор вонуш мегӯянд. 4 дар хона 2 сотиқ замин иваз ба квартира карда мешавад. 4 дар хона 2 сотиқ замин гердиш маҳкам дарвоза часпондагӣ дастфурӯшни хона 390 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат кунед дар номерҳои 009 66 20 83 занг бизанед. маълумоти пурранитари хонаро метавонед аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 11-умин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 дар хонаи 18 сотиқ замин бо ремонтҳои хуб ва замонавӣ дар шаҳри Кӯлоб кӯчаи Фирдавсиш мегӯянд. нархи хонара 290 000 сомон мегӯяд. хулоса обу свет ҳам дорад. бардора дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. 18 сотиқ замин заминаш калон ҳам ҳастае. марҳамат кунед дар номерҳои 109 72 64 64 дӯстон номерҳои дасти соҳибшаванд. занг бизанед. маълумоти пурранитари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, агар шумо навбар то охир тамошо карда бошед, ин ҳамин смайликро равон кунед, дастгир кунед, лайкҳоро бизанед, подписат кунед. худованд нигаҳбон бошад. дастгири шумо пешаимоз. то видеои оянда хайр.